ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо намехе киртои новинкаро нишон диҳам. бори гуванҷу ина бинед, ҳамаш сангчае беҳад фасон, қафошам нишон диҳед. на беҳад фасони хушрӯвай, материалаш мрамор, барашка мрамор меган. Чанд расветка дора, бинед чӣ хушрӯ места. то размери 58 ине ки и маламерка яйда, мисол 58 метона ки шахсоне ки 54 мепӯшанд 58 заказ кунанд, баъд хушрӯ ба ҳазур меиста. ҳозир ман дигар расветкошам нишон метиҳам. нархшон 350 сомон ай. Кабучам доред а? Я бур кабучам нишон метиҳед? ина бинед, инаи расветкошай 350 сомон донада. беҳад фасонак. се ранг дорад а? се ранг дора. кабут дора, коричневый, баъд медонед хеле фиолетовича. чор ранг дора? ҳа, баъд сиё дора. ина аҷоибот хушрӯ. яке барои тӯю марака нағз зайда. бисёриҳо мепурсанд ки барои ягон ресторан, ягон ҷо тӯй рафтан, ягон хе нишон диҳед. ина марҳамат намино варианти беҳтарин. мана марҳамат кабутуш аҷоибот кабутуш. диде хоҳед кабутуш ҳастай. ҳозир аз наздик бо нишон метам сангчоша. сангои сваровски тозаян блеск метиҳа. хулас 350 сомон амин кирта. каседа дар кор боша, рақамҳои ватсапи мо дар экран ҳастай. нависе доставка дорем. ин навор аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, даромадгоҳи рақами 12, дукони рақами 61. пешниҳоди шумо шуда буд. касе мехоҳа омада аз наздик худаш бина.